салом ба ҳама. имрӯз мо хабарҳои доғи дунёи футболро дорем ки дилҳои бисёре аз мухлисонро ба ларза меорад. мо рӯйдодҳои охиринро дар бораи гузариши эҳтимолии Хулиан Алварез баррасӣ мекунем ки яке аз бозингарони ҷавони умедбахштарин аст. ҳамин тавр тибқи иттилооти хабарнигори мӯътабар Фабрицио Романо, Манчестер Сити пешниҳоди охирини Атлетико Мадридро барои Хулиан Алварез қабул кард. маблағи ин созишнома таассуротбахш аст, 75 миллион евро бо иловаи 20 миллион евро ҳамчун мукофотпулӣ. ин нишон медиҳад ки истеъдоди Алварез ва потенсиали ӯ хеле баланд арзёбӣ мешавад. дар айни замон музокироти шадид дар бораи шартҳои қарордод бо бозингар идома доранд. ин марҳилаи муҳим аст, зеро ояндаи Алварез дар клуби нав аз шартҳои қарордод вобастагӣ дорад. ҷолиб хоҳад буд ки чӣ гуна ин гузариш ба карьераи ӯ ва ба бозии Атлетико Мадрид таъсир мерасонад. дӯстон, фаромӯш накунед ки ба канали мо обуна шавед. мо шуморо бо хабарҳои навтарин ва ҷолиби дунёи футбол шод хоҳем кард. дар пеш бисёр рӯйдодҳои шавқовар ва овозҳои трансфери моро интизоранд ки мо онҳоро бо диққат таҳлил ва муҳокима хоҳем кард. бо мо бимонед то ҳамеша аз ҳамаи хабарҳои охирини футбол бохабар бошед. дар ин маврид марҳилаҳои интихоби лигаи чемпионҳо ва лигаи аврупо идома доранд ки дар он бояд якбора чанд бозии ҷолиб баргузор шавад ва хотиррасон мекунам ки интихоби фаворити худро барои ғалаба дар 1x кунед. ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. танҳо дар мо ва танҳо барои шумо бонус тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. маълумоти бештар дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. гузариши футболбозони ҷавон бо истеъдод ба клубҳои пешрафтаи аврупо ҳамеша таваҷҷӯҳи зиёдро миёни мухлисон ва коршиносони футбол ба вуҷуд меорад. ба наздикӣ хабар аст ки нимҳоятгари 19-солаи португалӣ Жоао Невиш аз клуби Бенфикаи Португалия ба Пари Сен-Жермен гузариш намуд. ин гузариш метавонад марҳилаи муҳим дар карьераи бозингари ҷавон бошад ва инчунин ҳайати клуби парижиро қавӣ кунад. президенти ПСЖ Насир Ал-Хилайфӣ қайд кард ки Жоао Невиш яке аз боистеъдодтарин бозингарони Португалия аст ва потенсиали бузург дар арсаи байналмилалӣ дорад. бо бозингари ҷавон шартнома ба муҳлати 5 сол имзо шуд, аммо маблағи гузариш ошкор нашудааст. тибқи маълумоти журналист Фабрицио Романо, ПСЖ ба Бенфика 60 миллион евро ва 10 миллион бо бонусу пардохт мекунад. ҷолиб он аст ки дар самти муқобил аз ПСЖ ба Бенфика бо ҳуқуқи иҷора ва имконияти харид нимҳимоятгар Ренату Санчес гузашт. ин табодули бозингар метавонад барои ҳардуи клуб судманд бошад, зеро ба онҳо имкон медиҳад ҳаяташонро қавӣ кунанд ва ба бозингарони ҷавон имконияти худро дар шароити нав нишон диҳанд. Жоао Невиш дар академияи Бенфика тарбия ёфтааст ва барои ҳайати асосӣ 75 бозӣ анҷом дода, 4 гол зада ва 3 паси голӣ додааст. гузариши ӯ ба ПСЖ на танҳо як қадами пеш дар карьераи ӯ, балки имконият барои клуби парижӣ барои ба даст овардани боз як бозингари боистеъдод аст ки метавонад саҳми назаррас дар муваффақиятҳои ояндаи даста гузорад. ин гузариш аҳамияти рушди истеъдодҳои ҷавон ва ворид кардани онҳо ба клубҳои пешрафтро таъқид мекунад. Жоао Невиш тамоми имкониятҳоро дорад ки истораи футболи ҷаҳонӣ шавад ва гузариши ӯ ба ПСЖ як қадами муҳим дар ин роҳ аст. футболбози нимҳимоятгари Голландия Хави Симонс ки дар дастаи фаронсавӣ Пари Сен-Жермен бозӣ мекунад, карьераи худро дар дастаи олмонии Лейпциг идома медиҳад. тибқи эълони расмии сомонаи Лейпциг, шартномаи иҷораи ин футболбози 21 сола то охири мавсими 2024-25 давом мекунад ва имконияти харидани ӯ пешбинӣ нашудааст. дар мавсими нав Симонс таҳти рақами 10 бозӣ мекунад. мавсими гузашта барои Симонс дар Лейпциг хеле муваффақ буд. дар мавсими 2023-24 ӯ дар 43 бозӣ дар ҳамаи мусобиқот иштирок кард, 10 гол зад ва 15 партофти голӣ дод. ин нишондиҳандаҳо сатҳи баланди бозии ӯ ва аҳамияти ӯ барои даста нишон медиҳанд. муҳим аст қайд кард ки Симонс дар академияи Барселона тарбия ёфтааст ва дар соли 2019 ба ПСЖ гузашт. ин гузариш як қадами муҳим дар карьераи ин футболбози ҷавон аст ки идома медиҳад таҷриба гирд оварад ва истеъдодҳои худро дар сатҳи баланд нишон диҳад. умедворем ки мавсими дар пешомада дар Лейпциг барои ӯ на камтар муваффақ хоҳад буд ва ба ӯ кӯмак мекунанд ки малакаҳои худро бозам бештар такмил диҳад.
дар дунёи футбол ки овозҳои трансфери ва тахминҳо дар мавосими байни сезон маркази диққатро мегиранд, изороти Нико Уильямс барои мухлисони Атлетико аз Билбао як нафаси тоза шуд. Вингери ҷавони 22 сола на танҳо суханҳои дастгирӣ гуфт, балки ба садоқати худ ба клубе ки барои ӯ хонаи дуюм шудааст таъқид кард. Ҳамааш хуб аст, ман баргаштам ва бо шавқ интизори оғози ин мавсим ҳастам. Ба пеш Атлетик. Суханҳои Уильямс барои гӯши мухлисони бешумори клуб мисли мусиқӣ садо доданд. Дар замоне ки бозингарон аксар вақт дастаҳоро барои ҷустуҷӯи ҷолишҳои нав ва шартномаҳои калонтар иваз мекунанд, чунин изорот бисёр чизҳоро мегӯяд. Ин шаҳодат медиҳад ки дар футбол ҳанӯз арзишҳо ба мисли вафодорӣ ва садоқат вуҷуд доранд. Расонаҳои испанӣ ба мисли Марка ва АС ин хабарро зуд ба даст гирифтанд ва онҳо ҳамчун далели он диданд ки Нико тасмим гирифтааст дар Атлетик бимонад, новобаста аз таваҷҷӯҳи клубҳои бузурге ба мисли Барселона ва ПСЖ. Ин тасмим на танҳо эътимоди бозингарро ба ояндаи худ нишон медиҳад, балки эътиқоди ӯро ба даста ва имкониятҳои он низ нишон медиҳад. барои мухлисони Атлетик аз Билбао ин як тӯҳфаи воқеӣ шуд. Уильямс новобаста аз ҷавонии худ бо интихоби субот ва рушд дар клуби худ камолотӣ ва хиратро нишон медиҳад. Ин рафтори Нико Уильямсро метавон ҳамчун намуна барои бозингарони ҷавон дид. Садоқат ба решаҳои худ ва хоҳиши рушд бо даста ин он сифатҳое мебошад ки аз бозингарони оддӣ афсонаи ҳақиқӣ месозад ва шояд рӯзе мо ин лаҳзаҳоро ҳамчун оғози таърихи бузурге ки бо кӯшишҳои муштараки Нико Уильямс ва Атлетик аз Билбао навишта шудааст ба хотир хоҳем овард. Микел Мерино, як бозингари муҳим аз Реал Сосидад, метавонад ба дастаи Арсенал гузарад. Ин гузариш ки 30 миллион евро арзиш дорад, аз ҷониби хабарнигори маъруф Фабрисио Романо тасдиқ шудааст. Мерино ки ҳоло 28 сола аст, бо тими миллии Испания чемпиони Аврупо шудааст. Ин гузариш ҳам барои худи бозингар ва ҳам барои дастаи Арсенал муҳим аст. Аз соли 2018 Мерино дар Реал Сосидад бозӣ мекард ва пеш аз он аз Ньюкасл бо 12 миллион евро ба он ҷо омад. Дар 242 бозӣ барои Реал Сосидад ӯ 27 гол зад ва 30 партофти голӣ кард, ки нишон медиҳад ки ӯ барои даста чӣ қадар муҳим буд. гузариш ба Арсенал барои Мерино имкониятҳои нав мекушояд. Арсенал ки бо орзуи бузург ва хоҳиши ба даст овардани натиҷаҳои баланд машҳур аст, бо Мерино бозингари таҷрибадор ва бо истеъдодро ба даст меорад. Ин барои мухлисони Арсенал низ як рӯйдоди деринтизор аст, чунки ҳар як бозингари нав энергияи тоза ва умеди пирӯзиёи навро меорад. Ин гузариш нишон медиҳад ки дар футболи муосир муваффақияти даста на танҳо аз тактика ва қарорҳои мураббӣ, балки аз интихоби дурусти бозингарон вобаста аст. Микел Мерино метавонад ба он бозингари калидӣ табдил ёбад, ки ба Арсенал кӯмак мекунад, ки ба баландӣ нав расад ва мухлисонро бо пирӯзиёи нав хурсанд кунад. хабарҳои трансфери футбол ҳамеша диққати мухлисон ва коршиносони футболро ҷалб мекунад. Як хабари нав дар бораи эҳтимоли гузаштани Илкай Гюндоган ба дастаи Фиребахче таҳти роҳбарии Жозе Маурино дар бисёри аз сомонаҳо муҳокима мешавад. Илкай Гюндоган нимҳиматгари бо истеъдод ва таҷрибадор аст, ки солҳо боз дар сатҳи баланд бозӣ мекунад. Карьераи футболии ӯ пур аз лаҳзаҳои хуб ва ғалабаҳо аст. ҳар як даста мехоҳад ки чунин бозингарро дошта бошад. Аммо пешниҳоди Фиребахче бо тренери машҳур Жозе Маурино махсусан ҷолиб аст. Жозе Маурино, тренери муваффақ ва харизматик, ҳамеша таваҷҷӯҳи зиёдро ба худ ҷалб мекунад. хоҳиши ӯ ва имзо расониндани шартнома бо Гюндогани 33 сола нишон медиҳад, ки ӯ маҳорат ва таҷрибаи нимҳиматгари олмониро қадр мекунад. роҳбарати Фиребахче аллакай бо агенти бозингар гуфтушунидро оғоз кардааст, ки ин нияти ҷиддии онҳоро нишон медиҳад. аммо дар ин роҳ метавонанд баъзе мушкилиҳо пайдо шаванд. Пештар хабар дода шуда буд, ки Галатасарай низ ба Гюндоган таваҷҷӯҳ дорад. Гарчанде ки намояндагони клуб ин маълумотро рад карданд, худи Илкай борҳо гуфтааст, ки аз кӯдакӣ орзу дошт, ки барои Галатасарай бозӣ кунад. ин метавонад гуфтушунидҳоро душвор кунад ва гузаштани ӯ ба Фенербахчеро зери шубҳа гузорад. ин вазъият нишон медиҳад, ки раванди трансфер дар футболи муосир чӣ қадар мураккаб аст. дар ин ҷо на танҳо пул ва манфиатҳои варзишӣ, балки афзалиятҳои шахсӣ ва орзуи худи бозингар низ муҳим мебошанд. дар ҳар сурат ин хабар аллакай диққати бисёр мухлисон ва коршиносонро ҷалб кардааст. ҷолиб хоҳад буд, ки бинем ки Илкай Гюндоган чӣ қарор мебарорад. новобаста аз он ки ба кадом даста мегузарад, маҳорат ва таҷрибаи ӯ барои ҳар як даста арзишманд хоҳад буд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз зиёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.